дарду ранҷ ва маризӣ шуморо азият медиҳад ва мехоҳед ки ҳарчи зудтар аз он раҳоӣ ёбед. аввал асаби худро нерӯ бидиҳед. аз уҳдаи ин кор асосгузори неосуфизми илмӣ доктор маҳмуд кабирӣ ба осонӣ мебарояд. хитаи бемороне ки аз дасти ӯ шифо ёфтанд аз тоҷикистон то ба канада, аз афғонистон то ба амрико тӯл мекашад. табобат бо назораи исми худо тавассути радиобарнома, дискотерапия, иммунотерапия, энерготерапия, психохирургия, таъбири хоб бо таҳлили равонии услуби шарқӣ, психоанализ ва машқҳои рӯҳии соликист. дар муддати 15 соли фаъолият аз 850 000 бемор 15% комилан сиҳат шуда, зиёда аз 60% дар саломатии худ беҳбудӣ дидаанд. умедворам он усулҳои табобатие ки мо пешниҳод кардаем дар оянда ҷаҳонгир хоҳад шуд. суроға шаҳри душанбе маҳаллаи 102 кӯчаи нусратулло махсум дар бинои маркази савдои афшин дасти моне дасти луқмони ҳаким.